мардуми тоҷик, хуш омадед ба канали Арзанда. номи ман Нилуфар мебошад. имрӯз ман мехоҳам ҳамроҳи шумо каме ҳам бошад паст кунам, яъне субҳона тайёр кунам, ки дар 5 дақиқа тайёр мешавад. барои субҳонаи якуми мо лозим аст ба мо хлеб, ҳасид ва панир, яъне сир ва духовка ё ки микроволновка. пеш аз тайёр кардани субҳона мо бояд духовкаро ба 250 градус монем, ки то ки паст аст. субҳонаро тайёр мекунем. ва ба духовка мегузорем. 1 ё 2 дақиқа интизор мешавем, ки то ки тайёр шавад. агар шумо субҳонаро дӯст доред ё ки сух хеста субҳона пухтанро дӯст доред, агар ҳатман лайк монед ва субҳонаро мегирем аз духовка. каме ҳам бошад, агар зебо мекунем субҳонаи худро. субҳонаи якум мо тайёр шуд. мегузарем ба дуюм субҳона. ба субҳонаи дуюм мо лозим аст ба мо анами набуд хлеб ва 1 то тухм лозим аст. барои субҳонаи дуюм мо ба сковородка каме рӯған мемолем, ки бисёр на, барое ки бисёр молем хлеби мо ҳамаи вай рӯғанро ҷавида медад. то таспидани рӯған мо хлебро тайёр мекунем. мобайни хлебро мебурем ана ҳамин тавр. ва ҳар дуи хлебро бошад ба сковородка мемонем. каме хлеб ки сурх шуд, баъд мо тухмро ба мобайни ҳамин хлеб меандозем. ва интизор мешавем, ки то ки каме тухм пазад. вақте ки тухм пухт, мо бояд онро ба дигар тараф гардонем. ана ҳамин тавр. ва интизор мешавем, ки то ки дигар тарафи хлеб ва тухм ҳам низ тайёр шавад. хуб, тухми мо ҳам низ тайёр шуд. ва каме кабуси майда мекунем, ки то ки субҳона боз зебо бошад. хуб, субҳонаи дуюм мо ҳам низ тайёр шуд. мегузарем ба субҳонаи сеюми мо. хуб, барои субҳонаи сеюми мо ба мо лозим аст помидор, пиёз ва 2 то тухм. пеш аз ҳама ба сковородка мо боз рӯған каме бисёртар мемонем ва помидорро майда майда реза мекунем.
помидор бошад ба сковородка меандозем. Каме сурх мекунем ва давомаш пиёзро майда мекунем. ба фикрам ним то пиёз бас аст барои сухонаи мо. вақте ки каме сурх шуд, сухонаи мо тухмро низ меандозем. ва интизор мешавем ки то ки тухмҳои мо ҳам низ то пухтани тухм мо пиёзҳоро низ майда мекунем. ва дар охир каме ба сухонаи мо намак мечӯшем. ва сухонаи мо тайёр. ва кабузи реза кардаи худро низ ба сухона мерезем. сухонаи севуми мо ҳам низ тайёр шуд ва мегузарем ба сухонаи чоруми мо. сухонаи чоруми мо ин қаҳва мебошад. тайёр мекунем. ва ин 4 намуд сухонае ҳаст ки дар суп ман барои оилаи худ тайёр мекунам. шумо барои оилаи худ ва наздикони худ чӣ сухона тайёр мекунед? ҳатман дар комментария нависед. агар ки сухонаи ман ба шумо мақбул шуда бошад, шумо низ тайёр кунед ин намуд сухонаҳоро ва оилаи худ, наздикони худро дар суп шод гардонед. ба ҳамаи шумо иштиҳои соф ва дастархони пур аз нозу неъмат хоҳам. Хайр, то дидор!